ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк мононро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар якта мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурушӣ ва квартираи фурушӣ мешавад. агар шумо харидор бошен, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавем аз нархҳои хонаи фурушие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, яккомната квартира дар 15 ошона қарор дорад. 54 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 18 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 289 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. хонаро сорочна фурӯхта мешавад. нархаш 290 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, 82 микрорайон, духонага квартира дар 9 ошона қарор дорад. 43 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 380 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон, духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Тусинзода, 4 микрорайон, духонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сорочна фурӯхта мешавад. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
Хонаи Фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 350 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. дар видеои оянда айгуҷо хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯширо пешкаши шумо кунем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мекунем. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.